салом дӯстон, камтар аз як ҳафтаи дигар то анҷоми равзанаи трансферӣ дар топ-5 чемпионати футболи аврупоӣ боқӣ мондааст. шаби 31 август соати 01:00 ба вақти душанбе интиқоли бозингарон барои ин мавсим ба поён мерасад. то он вақт дастҳо аллакай ду бозӣ анҷом медиҳанд ва он ҷо имкон доранд ки нуқтаҳои заифи худро маълум карда ҳанӯз фурсат ҳаст бозингар харидорӣ намоянд. дар ҳамин рӯз чанд трансфер расмӣ шуд ки мо дар видеои имрӯзаи худ онҳоро ба шумо шинос мекунем. қиматбоҳои худро гузоред то ин ки видеои моро нафарони зиёдтар тамошо кунанд. дӯстон, чӣ хеле ки медонед топ-5 чемпионатҳои аврупоӣ баргашт ва шумо метавонед ҳамон рақобатҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар гардонед. ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки шумо метавонед дар вақти регистратсия кардан дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оваред. ссилкаи зарурӣ дар комментарии ин видео. Ювентус ба Манчестер Юнайтед барои иҷора гирифтани Джейден Санчо дархост равон кардааст. дастаи шаҳри Турин барои тақвият бахшидани канори ҳамлаи худ дар ҷустуҷӯи бозингар аст. аз Фиорентина Нико Гонсалес яке аз номзадҳо аст. ҳамчунин Джейден Санчо метавонад дар ин мавқеъ ҳайати Ювентусро пурқувват кунад. ӯро аввал ба иҷора гирифта баъдан барояш 40 миллион евро пардохт хоҳанд кард. ин муомилот бо шарти пурра харидорӣ кардани бозингар аз ҳама амалӣ шуданаш эҳтимолияти кам дорад. Санчо бояд маҳорати худро нишон диҳад ва ба дастаи Ювентус кӯмак кунад. муҳимтар аз ин ба маоши камтар қаноат намояд. дастаи Ювентус наметавонад 20 миллион евро маоши феълии футболбозро пардохт намояд. мавсими гузашта ӯ ба дастаи Борусия баргашт ва дар нимаи дуюм бад бозӣ накард. ҳарчанд омори ба қайд гирифтаи ӯ хеле хоксорона 2 гол 2 ассист буд. баъзан дар бозиҳои алоҳида махсусан дар рақобат бо ПСЖ дурахши хуб дошту 13 маротиба аз ҳимоятгарон гузашт. шояд ба далели омори на он қадар қаноатбахш дастаи шаҳри Дормунд ӯро дар ҳайати худ ҳифз накард. дар Манчестер агарчи ӯро сармураббӣ гӯё бахшидаам бошад, бовар надоранд ки барояш як имконияти дигар дода мешавад. ба қавли оби рехта дигар бардошта намешавад. дар бозии аввали мавсим бо дастаи Фулхем Санчо ба майдон бароварда нашуд. Манчестер ба иҷора додани бозингар зид баромад, зеро дар ин сурат бояд як қисми маоши ӯро пардохт кунад. беҳтараш ӯро фурӯхта маблағи ба дастомадаро ба трансфери дигар сармоягузорӣ кунанд. агар Санчо дар ин сину соли ҷавонаш ба пул меҳр набаста бошад, ба маоши камтар розӣ мешавад. дар акси ҳол 3 сол пеш ӯ ҳамчун футболбоз тамом шуда буд. арсенал баъди талошҳои зиёд аз Реал Сосидад бозингаре ки барои Микел Артета сахт лозим буд ба даст овард. сухан дар бораи Микел Мерино меравад. дастаи шаҳри Лондон дар бораи ин бозингари бахстабор 33,5 миллион 5 миллиони дигар дар шакли бонус пардохт хоҳанд кард. арсенал ба Ливерпул нишон дод ки чӣ тавр корро дуруст анҷом додан мумкин аст. қариб ҳама мавқеъҳои заифи дастае ки барои чемпионӣ мубориза мебарад пурра шуд. дар ҳимоя Калафори ва инак дар миёнаи майдон дастаи шаҳри Лондон бо Мерино пурқувват гардид. як ҳамлагар намерасад барои нуқта гузоштан ба худкомагии Манчестер Сити. дар бораи Мерино кӯтоҳ маълумот дем. агар дар 18-солагӣ ӯ аллакай дар дастаи Осасуна дурахшида буд, дар Борусия Дормунд ва Ньюкасл муваффақ нагардид ва бозам дар ватанаш ва ин дафъа дар Реал Сосидад шугуфту гул кард. бозингари идеалӣ барои Микел Артета ном бурда мешавад. ҳоло сармураббии Арсенал аммо ҳамчун бозингар Микел дар маркази майдон ҳунарнамоӣ карда кораш австан аз тӯб маҳрум намудани рақибон буд. баъд аз шикасти дардовар аз Ноттингем Форест дар бозии ҷоми Англия, Артета хеле ошуфта гардиду чунин суханҳоро ба забон овард. вақте ки як бар як маро мегузаранд девона мешавам. акнун Артета бозингаре дорад ки соли гузашта дар ҳамаи топ-5 чемпионатҳои Аврупо аз ҳама зиёд тӯбро аз рақибон кашида гирифта буд. Мерино 326 бор дар рақобати як бар як ғолиб омадааст. аз рӯи ин нишондод нафари дуюм бозингари Ньюкасл Бруно Гимараеш мебошад. ба ин футболбозам Арсенал ҳавасманд буд, аммо беҳтарашро ба даст овард. барои лондониҳо дар ҳамин вақту соат натиҷа лозим аст. аз ин хотир сину соли бозингар ки ба 28 рафтааст он қадар муҳим нест. арсенал барои Мерино сахт талош кард ва нигоҳ накарда ба ин ки як солаки дигар шартномаи ӯ муҳлат дошт, бедудилагӣ маблағе ки Сосидад хоста буд пардохт намуд.
Хамис Родригес айни ҳол дар Мадрид қарор дорад ва ӯ ба эҳтимоли зиёд дар мавсими нав боз ҳам дар Ла Лига ҳунарнамоӣ мекунад. Бозингари моҳири колумбиягӣ саёҳати худро дар канораҳои пойтахт идома медиҳад ва ин дафъа шарафи дастаи Райо Великаноро ҳимоя хоҳад кард. Фабрисио Романо навишт ки аллакай дар шартномаи бозингар бо дастаи шаҳри Мадрид имзо гузошта мондаасту бас. Муаллифи голи зеботарини ҷоми ҷаҳон соли 2024 дар синни 33 солагӣ имкон пайдо кард ки дар дастаи назарногир ҳам бошад дар чемпионати пешрафтаи аврупоӣ як бори дигар худро нишон диҳад. Қаблан ӯ дар сафи Реал Мадрид ҳунарнамоӣ карда дар аввалин мавсими худ 13 голу 13 ассист анҷом дода буд. Аммо афсӯс ҷароҳату осебҳо имкон надод ки дар дастаи шоҳона мавқеъ пайдо намояд. Акнун имкон дорад баъд дарвозаи яке аз рақибони номдори худ голҳои зебояшро ба ҳадаф расонад. Ёдовор мешавем ки қаблан дар ҳайати Райо Великано Радамел Фалкао ҳунарнамоӣ карда буд ва акнун ситораи дигари Колумбӣ бозӣ хоҳад кард. Аз трансферҳои зиёд сармураббии Челси сару калобаи худро гум карда маҷбур шудааст ки Раҳим Стерлингро ба фурӯш гузорад. То анҷоми равзанаи трансферӣ Раҳим Стерлинг аниқ дастаи худро иваз мекунад ва ба эҳтимоли зиёд ӯ дар Премер Лига боқӣ хоҳад монд. Астон Вилла ба футболбози англис мароғ зоҳир кардааст. Мавсими нав дар Премер Лига сар шудааст, аммо сарнавишти бозингари англис норӯшан боқӣ мемонад. Пеш аз финали ҷоми Англия миёни Челси ва Манчестер Сити барои Раҳим дар ҳаят ҷо пайдо нашуд ва ин боиси ҷангу ҷанҷолҳо гардид. намояндагони бозингар аз ин қарори сармураббӣ сахт интиқод карданд ва баъди ин Раҳим аз рақами 7 худ маҳрум карда шуд. ҳоло шумораи 7 ба бозингари ҷадиди Челси Педро Нето дода шуд. илова бар ин дастаи шаҳри Лондон Жоао Феликсро ба ҳаяташ баргардонд. Энсо Мареска сармураббии нави Челси Раҳимро аз даста ҷудо карду ба машғулияти алоҳида равон намуд. соли гузашта ба ӯ пешниҳоди рафтан карда буданд, аммо футболбоз ҷои гарми худро хунук кардан намехост. Стерлинг яке аз аввалин трансферҳои Челси аз сӯи президенти нави даста Тод Боули мебошад. тобистони соли 2022 ӯро бо нархи 56 миллион евро аз Ман-Сити хариданд. он вақт даста директори варзишӣ надошт ва сиёсати трансферӣ аз сӯи худи президент пеш бурда мешуд. Боули фақат чек навишта медод ба ҳар андозае ки бозингарон талаб мекарданд. дар ҳамон асно маоши Стерлинг дар як ҳафта ба 325 000 фунт расид. ӯ аз ҳама бозингари гаронарзиш на танҳо дар Челси балки дар таоми Премер Лига мебошад. бо ҳамин сабаб ӯро ягон дастаи дигар ба ҳаяташ ҷалб кардан намехоҳад. агар ӯ ҳам ба маоши камтар қаноат кунад, Астон Вилла розӣ аст ба сафи худ ҳамроҳ намояд. ба ҳамин тамом бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.